ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Салом тамошобинони гиромӣ. барномаи Паёмиюнз аст. ман Ҳишоми Абдуманнон аз муҳимтарин рӯйдодҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон бароятон хабар медиҳам. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳо. қирғизҳо аз ҳад гузарониданд. дар сарҳади Тоҷикистон бо Қирғизистон қирғизҳо ду тоҷикро, якеро кушта ва дигареро захмӣ карданд. санаи баргузории интихоботи президентӣ дар Тоҷикистон маълум шуд, аммо як моҳ пеш аз вақти маъмулӣ. мақомоти ҷумҳурии исломии Эрон ба филми телевизионии «Хиёнат» вокуниш нишон дод. ширкати 4 шаҳрванди Тоҷикистон дар ҳамлаи аъзои гурӯҳи террористии Доиш ба зиндони шаҳри Ҷалолобод. нерӯҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон аз захм бардоштани як афсари сарҳадбон ва кушта шудани як сокини маҳаллӣ дар чоркӯҳи Исфара хабар додааст. тибқи иттилои манба, тахминан соати 4 субҳи санаи 6 августи соли 2020 дар минтақаи ҳамҷавори маҳаллаи Лангари моҳиёни ҷамоати деҳоти чоркӯҳи шаҳри Исфара, лейтенанти калон Шер Кабиров, сардори дидбонгоҳи куктоши қисми сарҳади ҷумҳурии Қирғизистон аз ҷониби шахси номаълум, ки аз силоҳи шикории тамғаи ТОЗ-8 истифода намудааст, захм бардоштааст. ҳамчунин дар ҳамин вақт дар ҳодисаи ҳамсон дуртар аз 1 километри хати сарҳад шаҳрванди Тоҷикистон Ваҳҳобов Воҳид Абдулҳаевич, соли таваллудаш 1955, сокини маҳаллаи Сомониёни ҷамоати деҳоти Чоргӯҳ, боғбони бригадаи 4-уми ҳамин ҷамоат аз тарафи пояш аз ҷониби қирғизҳо захмӣ шуда ҳалок гардидааст. мақомоти дахдори ду кишвар дар ҷои ҳодиса қарор дошта, барои мушаххас намудани ҷузъиёти қазияи ба миён омада корҳои тафтишотӣ ва фаҳмондадиҳиро дар байни аҳолӣ бурда истодаанд. иҷлосияи муштараки Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагон дар шаҳри Душанбе қарор кард, интихоботи раёсатҷумҳурӣ рӯзи 11 октябр баргузор шавад. дар ин бора Радиои Озодӣ бо истинод ба Наврӯз Самадзода, раиси дастгоҳи Комиссиони Маркази интихоботии Тоҷикистон хабар медиҳад. қаблан гуфта мешуд, интихобот моҳи ноябр баргузор мешавад. шарҳи бештарро ҳамкорам Сафия медиҳад. ҳизбҳои сиёсӣ, иттифоқҳои касабаи вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо акнун метавонанд номзадҳои худро ба мақоми раёсатҷумҳурӣ пешниҳод кунанд. раисҷумҳури Тоҷикистон барои 7 сол интихоб мешавад. барои номзад шудан ба ин курсӣ довталаб бояд камаш ҳадиаққал 30 сола ва 10 соли охир дар Тоҷикистон зиндагӣ карда бошад. забони давлатиро донад ва маълумоташ олӣ бошад. ин шашумин интихоботи раёсатҷумҳурӣ дар Тоҷикистон аст. дар ҳамаи ин интихобот Эмомалӣ Раҳмон гӯё пирӯз мешавад ва Тоҷикистонро аз соли 1992 роҳбарӣ мекунад. нозирони байналмилаливу дохилӣ ва аҳзоби мухолиф ҳеҷ як аз интихоботҳои Тоҷикистонро демокративу шаффоф ва мувофиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ эътироф накардаанд. дар интихоботи навбатӣ низ Эмомалӣ Раҳмон номзади асосӣ ва писараш Рустами Эмомалӣ номзади дуввум маҳсуб мешавад. интихоботи қаблӣ 6 ноябри соли 2013 баргузор шуда буд. Эмомалӣ Раҳмон дар муддати ҳукмронияш чанд бор ба қонуни интихобот тағйир ворид кард ва дар охирин тағйирот ҳуқуқ пайдо намуд, ки бидуни маҳдудият интихоб шавад ва дар сари қудрат то охири умраш боқӣ монад. коршиносон сабаби ба як моҳ пештар аз вақти маъмулӣ гирифтани рӯзи баргузории интихоботро тарси элитаи ҳукмрон медонанд. чун дар баъзе кишварҳои пасошӯравӣ мисли Русия ва Беларус шароити сиёсӣ печида шудааст ва мардум ба кӯчаҳо рехта изҳори норизоият аз роҳбарияти ҳукумат мекунанд. тафсилоти бештар дар ин бораро дар барномаи Дидгоҳ шоми имрӯз бо иловаи назари коршиносон тамошо кунед. мақомоти ҷумҳурии исломии Эрон ба филми телевизионии «Хиёнат» вокуниш нишон доданд. Алии Рабеӣ, сухангӯи давлати Эрон, дар ин замина ба хабарнигори Спутники Эрон дар Теҳрон гуфтааст: мо муҳтавои филм ва ё нияти созандагони номаълуми онро бар асоси тафсирҳои расонаӣ қазоват намекунем. Эрон ва Тоҷикистон як рӯҳ дар ду бадани ҷуғрофиёӣ ҳастанд. ахиран филме бо номи «Хиёнат» дар тамоми шабакаҳои телевизионии Тоҷикистон ба намоиш гузошта шуд. ҳамкорам Амир Қайюмов дар ин бора гузориш медиҳад.
дар ин филм ки ҳеҷ ному нишоне аз созандаи он вуҷуд надорад, асосан суҳбат аз ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон ва раҳбари он Муҳиддин Кабирӣ рафтааст. филми хиёнат ба сурати як мустанади 210 дақиқаӣ дар 3 бахш намоиш дода шуд, ки дар он эътирофҳои афроди маҳкум ва боздоштшуда пахш гардидааст. бештар эътирофоти писари амма, бародарзан ва ронандаи раиси ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон оварда шудааст. дар ин филм борҳо ба кишвари барои мо маълум ишора мешавад, ки бархе расонаҳо ин кишварро ҷумҳурии исломии Эрон дониста бардошт аз ин филмро дахолати Эрон дар умури дохилии Тоҷикистон эълом кардаанд. зеро дар ин филм гуфта мешавад, ки кишвари барои мо маълум ба ҷавонони тоҷик омӯзишҳои низомӣ ва террористӣ медодааст, то алайҳи ҳукумати кишвар иқдом кунанд. Алии Рабеӣ изҳор дошт: мо мутааҳид ба олитарин сатҳи эҳтиром ба ҳукумати мустақил ва роҳу равиши зиндагӣ дар кишвари Тоҷикистон ҳастем. вай афзуд: ҳамчунин иродаи мо дар муроқибат аз ин муносибатҳои таърихиву гусастнопазир дар баробари сӯитафоҳумҳо ва бадгумониҳои тавтияомез тағйирнопазир буда ва таҳти таъсири фазосозии расонаӣ қарор нахоҳад гирифт. сухангӯи давлати Эрон бо таъкид бар муштаракоти густардаи фарҳангӣ ва таърихии ду кишвар изҳор дошт: мо аз тамоми ҳунармандону мустанадсозон даъват мекунем, ки ҳиммати бештаре барои бознамоии умедофарӣ аз аҳамияти равобити миёни Эрону Тоҷикистон ва зарурати густариши он то сарҳади баҳрабардории ҳаддиаксарӣ аз тамоми зарфиятҳои билқувваи ду миллат ба харҷ диҳанд. акнун чанд хабар аз хориҷи кишвар. Лола Каримова ва шавҳараш Тимур Тиллоев фурӯши 3 хона дар Ҳолливудро, ки 6 сол пеш харида буданд, эълон карданд. тавре хабаргузории Подробно.uz иттилоъ медиҳад, арзиши ин хонаҳо аз 6 то 6.5 миллион доллар аст. ин хонаҳо дар Ҳолливуду Ҳилси Лос-Анҷелес тобистони соли 2014 ба арзиши умуми 16 миллиону 100 ҳазор доллар харидорӣ шуда буд. тибқи маълумоти расонидашуда, Лола Каримова, духтари собиқ раисҷумҳури Узбекистон Ислом Каримов, ҳеҷ гоҳ дар ин хонаҳои харидааш зиндагӣ намекардааст. дар солҳои охир биноҳо баъзан ба иҷора дода мешуданд. виллаи сеёршонаро қаблан ситораи пешини Ҳолливуд Реҷи Буш ва дӯстдухтараш Ким Кардашян соҳиб шуда буданд. онҳо ин хонаро солҳои 2007-2014 моликӣ карданд. хона дорои лифт, кинотеатр, ҳавз ва санатория мебошад. ғайр аз он, манзараҳои теппаҳои наздик ва Лос-Анҷелесро метавон аз ҳавлӣ тамошо кард. худи ҳамин виллаи калон ба маблағи 6.5 миллион доллар арзиш дорад. виллаи дуввуми Лола Каримова, ки бо услуби марокаш сохта шудааст, каме арзон аст. хона дорои 1200 кӯзаи шароб, ҳавлии пӯшида ва ҳаммоми юнонӣ мебошад. он ба маблағи 6.4 миллион доллар арзиш дорад. хонаи хурдтаринро 6 миллион доллар тахмин мезананд. он дорои ҳавзи назди ҳавлӣ ва оташдони кабобпазӣ мебошад. бархе аз сомонаҳои хабарии Афғонистон аз ширкати 4 шаҳрванди Тоҷикистон дар ҳамлаи аъзои гурӯҳи террористии Доиш ба зиндони шаҳри Ҷалолобод, маркази вилояти Нангарҳор хабар доданд. ба гузориши сомонаи афғонистонии хабари тоза, гурӯҳи террористии давлати исломӣ бо интишори акси 11 нафар аз афроди ба зиндони Ҷалолобод ҳуҷум карда муддаӣ шуд, ки 4 тан аз онон шаҳрвандони Тоҷикистон, 3 нафар афғон, 3 нафари дигар аз Ҳиндустон ва 1 нафар покистонӣ ҳастанд. аммо мақомоти расмӣ дар вилояти Нангаҳор гуфтанд, ки 200 зиндонӣ пас аз ҳамлаи террористҳо ба зиндони шаҳри Ҷалолободи Афғонистон муваффақ ба фирор шуданд. Тамим Ориф, сарпарасти волии Нангаҳор гуфт, дар зиндони марказии шаҳри Ҷалолобод ҳудуди 1800 зиндонӣ нигаҳдорӣ мешаванд, ки 200 нафар аз онҳо муваффақ ба фирор шуданд. Тамим Ориф афзуд, талошҳо барои дастгир кардан ва бозгардонидани онҳо ба зиндон идома дорад. аъзои гурӯҳи террористӣ рӯзи якшанбе ба зиндони шаҳри Ҷалолобод ҳамла карданд ва бо нерӯҳои амниятии Афғонистон даргир шуданд. дар ин даргирӣ, ки ҳудуди 20 соат тӯл кашид, 10 узви Доиш ва 29 нафар аз нерӯҳои амниятӣ ва ғайринизомиёни афғон кушта шуданд. ин буд шарҳи хабарҳо то ин дам. барномаҳои дигари моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва пойгоҳи Payom.net лутфан пайгирӣ кунед.
ҳар хабару рӯйдодҳоеро шоҳид шудед, лутфан ба рақами 49 15 16 46 15 947 тавассути паёмрасонҳои WhatsApp, Viber, Imo ё Telegram фиристед. махфӣ нигоҳ доштани ҳайсияти шумо кафолат дода мешавад. дар паноҳи Аллоҳ бимонед. хайр, бо умеди дидор то рӯзи дигар. رادیوی پیام در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام نقطه نت.